Imroza videomon дар бораи телефонои Spark 20 Pro, яъне ки бренди нав M Horse Spark 20 Pro гап меравад. Видеоро то охират тамошо кунед. Телефонои нав ба нархи арзон ҳамаша мефаҳмед. Телефон ака популяр ния. Ну, мо шумо да нав гуфта нишон метем барои ки якум бор обзори калон ҷесай. Салом алейкум дӯстони азиз. Мерем худо хоҳад оз телефони Tecno Spark 20 та обзор мекунем ва ин телефон бошад нархш ҳамагӣ 8500 рублай барои бардоре ки мегуфтанд ки дар видео гап зан нархша. Ина якум нархша шумо да мегум. Нархи телефон бошад 8500 рублай. Памяташ бошад 4+4, яъне ки 8 оперативка дорад. 128 бошад чи дорад? Памяти телефон худша дар комплект ҳама чи мебурад. Чи мегӯяд ки ӯз ман бисёр гап мезанам. Лутфи вариант пештар бигин. Полни обзор карда расветгоҳиш хати нишонтон метиҳем. Сета телефон як явра анбоксинг мекунем, яъне кушода шумо нишон медем ба хотир чи ба хотир оне ки ҳарсеш масалан телефон се расветка дорад. Ина марҳама як шастай gold, titanium ва blue. Хоб ина баша якум телефон мекушон, телефони свети голдша. Свет голдша мекушон ку кани чихе вид дорад. Ина свети голдша мекушем упаковкаша ва упаковкаш мепартоем. Айруи коробкаш касе ки агар меяд мегӯяд ки телефони покой, лекин дар инҷа нишон мегӯяд Tecno Spark Pro Spark 20 Pro M Horse бренди навай ва 128 памят дорад, 8 оперативка телефони отпечатки палец, яъне ки процессорш 8 ядерни процессор дорад ва инҷа бошад дига информация дига нависондагӣ нест ва албатта дар комплект вақте ки мекушоед якум шуморо пешроз мегирад коробкаи телефон ва дар дохили коробка чи ҳаст? Симкарта барои масалан сӯзанак барои симкарта бордан, сӯзанак шави чанд хат дурозай. Яъне қай сӯзанакҳо ин қайки будан, ин бошад дурозиш як баробар дига авай дурозтарай. Ва дар комплекташ инҷа мебурад стеклои телефон худаш ҳастай, чихоли прозрачни обични худаш дар комплект худаш мебурад. Зато ай ҳичра як чи хубтарай по-любому ва инҷа бошад документҳои телефон таже барои стекло задан чи мондагиай масалан салфеткаи влажни ва сухои салфетка дар инҷа мондагиай. И дар комплекти ами коробкаи хаш мебурад. Ана ки телефона хича мегирем. Телефона хича озираш як тараф мемонем ва дар дери комплект бошад блок питани 10 ватта дорад ва кабели Type C. Дига чи дига дар комплект надорад. Блок питани ва кабел дорад. Наушник надорад. Агар ки наушник медош вообще бомба мешед. Хоб, телефона мекушем, упаковкаш як тараф мемонем. Ина марҳамат телефонча худаш, ҳамун коробка, ҳамун свети зарди бренди худаш, чорҷи кор мекунад. Ана свети зарди ки ман шумо нав нишон додам, анбоксинг карда нишон додам. Ана свети зарди, ана ҳамин телефона, яъне ки ба свети iPhone 16 Pro Max нав омадагӣ дисерда монандай. Ва ана свет бошад свети 15 Pro Max намонандиш titanium, ана поингиш бошад конкретно iPhone 15 Pro Max худаш. Ва я бошад 15 Pro, яъне ки Spark 20 Pro свети titanium шуд. Фарқияш он десен разница дорад ё ки не. Вот. Дигари телефон мерем, ана ки телефони дигари мо бошад, не бошад M Horse свети кабудаш titanium сини ва ин бошад 15 Pro Max titanium сини. Ина марҳамат хитон бинед. Чихе фарқ мекунад, чихе фарқ намекунад. Хоб, нархи телефон бошад ҳамагӣ гидата 120000 меса, ана телефон бошад, нархш бошад 8500 рубл. И Android ва iPhone оригинали хитшай. Хоб, агар ки шумо намехоҳед телефони M Horse даркор бошад, телефони арзон ба дизайни iPhone монанд, рақамҳо дар рӯи экран, яъне ки магазини Realphone ҳама вақт шумо чикор мекунад, оперативни ҷавоб метиҳад, WhatsApp да муроҷиат мекунед, дастсафка ба ҳама шаҳрҳои ҳам Россия ва ҳам Тоҷикистон дорем. Агар ки Москва да бошед, дар кор бошед, омода наметонед, метавонед ки заказ кунед, то метротон чикор мекунад, операторо мегиранд, равонтон мекунад. Оператор иштаган та ҷавоб дода заказтон қабул карда мегиранд. Магазини Realphone албатта дар хизмати шумо. Агар ки адресои мо омода хоҳед, адресои мо бошад шаҳри Москва, метро Бутырский, торговый центр Зелёний. Ҳозир дар охири видео магазин омодан нишон метем, бемалол метро омодан, чихе магазин дар омодан ҳамаша нишонтон метем. Ва ногуфта намона дар инҷа магазини авиакасса, яъне ки дар магазин мо авиакасса аст, авиакасса Real авиаки билетро ба ҳама сам шумо да ба нархи дастрас нависа метиҳад ва рақамҳо дар рӯи экран, ҳамин рақамҳо дар WhatsApp муроҷиат мекунед, шумо да боли нархнавои билетро мегирад. Маъқултон шид, конечно харидорӣ кунед, барои ки рӯз ба рӯз билетам қимат шинеса. Лекин мисол мо точно гуфта наметавонем ки билет ҳозир чанд сом омада. Мумкин ҳозир видеоро худо баъд як ҳафта загрузка кардаен мо мебинӣ. Хубтараш дар WhatsApp муроҷиат ка ва нархнавои билетро фаҳмида гир. Ва YouTube каналам дорад, исчо Real Avia гуфта занен мебурад YouTube каналашам видеоро дидандон мумкин аст. Саломат бошед, хачмо Умедҷон ва командаи Realphone.